ба ҳама салом дӯстон. рақобати Криштиану Роналду ва Лионел Месси аллакай чанд сол давом меёбад. ҷаҳони футбол гӯё ду тақсим шудааст. Кадоме аз онҳо беҳтар аст? ин саволро журналистон ба бисёриҳо доданд, аз он ҷумла ба бозингарони ҳозира ва пештараи Реал Мадрид. онҳо ба ин савол чӣ ҷавоб доданд? дар имрӯза видео ҷавобҳои аҷиби футболбозони дастаи шоҳонаро оиди интихоб байни Лео ва Криштиану ҷамъ кардем. вале пеш аз сар кардан хотиррасон мекунем ки сарпарасти видеоҳои мо ширкати X мебошад. онҳо барои ҳама обуначиёни канали мо бо промокоди ташвиқ то $100 тӯҳфа омода карданд. ин ширкати боэътимод аст, зеро ҳамчунин сарпарасти Барселона ва дигар топ дастаҳои аврупо мебошад. маълумоти бештар дар комментария. фикр мекунам ки Месси ва Роналдуро муқоиса кардан душвор аст. онҳо ҳарду ҳамлагаранд ва ҳарду дар қатори беҳтарин футболбозони дунёанд. онҳо гуногунанд. Месси бозиро роҳбарӣ мекунад, ӯ майдонро аз ҳама беҳтар мебинад ва партофтҳои хуб дорад. тӯбронияш олӣ аст, ӯ хеле хуб мавқеъ озод мекобад. Роналду бошад нобудкунанда аст, футболбозе ки дар ҷаримагоҳ амал мекунад, ҳама корро мекунад то гол занад. Кирро серҳаракат аст ва пур аз қувва мебошад. Месси хеле ором аст. ман ӯро шахсан хуб намешиносам, аз канор чунин метобад. дар хати ҳимоя зидди футболбозони баландсуръат амал кардан хеле душвор аст. муҳим нест зидди ту кӣ бозӣ мекунад: Бел, Неймар, Месси ва ё Гризман. агар футболбоз тезҳаракат бошад ва болои ин техникаи хуб дошта бошад, зидди ӯ ҳимоя кардан ҳамеша душвор мегардад. ин чиз ба Месси низ дахл дорад. зидди кӣ бозӣ кардан душвортар буд? зидди ӯ ё зидди Роналду? ба ин савол ҷавоб дода наметавонам, аммо барои ман Криштиану беҳтарин ҳамлагар дар ҷаҳон аст. Месси футболбози беҳтарин аст, мисли ҳамаи футболбозоне ки муддати тӯлонӣ дар Реал ва Барса ҳунарнамоӣ мекунанд. Кӣ беҳтар аст ва кӣ беҳтар нест, ҳар сол дар маросими ҷоизасупории тӯби тиллоӣ аниқ карда мешавад. шумо дар ҳақиқат ба ман ин саволро дода истодаед? пас ба интернет даромада ҷавоби худро пайдо кунед. ҳарчанд ки ман ҳамлагар ҳастам ва ҳамеша дар хати ҳамла бозӣ мекунам, аммо ман бисёр вақт бо Месси рӯбарӯ вомехӯрам. ин аз он шаҳодат медиҳад ки Месси дар хати ҳимояи дастани солона ширкат мекунад. ман дар Реал Мадрид бозӣ мекунам ва табиист ки Роналду барои ман беҳтар аст. Месси футболбози хуб аст, аммо ҳамдастаҳои ман футболбозони беҳтаринанд. барои ҳамин не, ман Мессиро ба Реал намехаридам. Криштиану? мо бо ӯ 6 соли нотакрорро пайсар кардем. ҳарчанд ки ӯ аз Реал рафт, аммо мо то ҳол муносибати хуб дорем. Месси? ӯ яке аз беҳтаринҳо дар таърихи футбол аст, аммо ман зидди ӯ бозӣ мекунам ва ҳеҷ гоҳ бо ӯ дар як даста нахоҳам буд. рости ҳеҷ гоҳ дар бораи он ки кадом футболбоз хуб ё бад ва ё аз ҷиҳати техника хуб аст фикр накардам. ман чунин мешуморам ки ягон бозингари хати ҳамларо бо дигар нафар муқоиса кардан дуруст нест. ҳама стили бозиаш гуногун аст. онҳо ҳам ҷиҳати хуб ва ҳам ҷиҳати бади худро доранд. умуман футболбозон ё бад ё хуб мешаванд. Месси ва Роналду ҳарду хубанд. Месси? ӯ футболбози нотакрор аст ва дар майдон корро мекунад ки дигар ягон кас карда наметавонад. аммо ягон нафари мо аз ӯ наметарсем. фикр мекунам ҳама оиди Месси фикри монанд доранд. коре ки ӯ дар майдон анҷом медиҳад, чӣ тавр ӯ бозиҳои Барселонаро ба намоиш табдил медиҳад. танҳо тамошо кунед ва ҳамааш аён мешавад. ӯ дар танҳоӣ метавонад тақдири бозиро ҳал кунад. Лео ҷиҳати фарқкунанда дорад. ӯ ҳамеша ба пеш меравад. ӯ ҳеҷ гоҳ тӯбро ба қафо партоф намекунад ва философияи бозии ӯ ҳамеша назди дарвоза рафта задани гол аст. ман аз бозии ӯ хело ҳаловат мебарам. ман нисбати Месси чӣ гуна муносибат дорам? хело хуб. мо ҳатто дар як ҷо вохӯрда бо ҳам суҳбат карда будем, ҳарчанд ки суҳбатамон дуру дароз набуд. ба мо дар Реал оиди Месси сухан карданро қатъиян манъ карда буданд. акнун ки ман дар дастаи Мадриди нестам, метавонам ҷавоб диҳам. гуфта наметавонам ки кадоме аз онҳо беҳтар аст. ман зарбаҳои ҳам Роналду ва ҳам Мессиро баргардонидам. муқоиса кардан душвор аст ки зарбаҳои кадоме аз онҳо мушкилтар аст. аммо вақте ту дар дарвоза истодаӣ ва Месси мисле ки ҳимоятгаронро мушоҳида накарда истодааст ва бо суръати кайҳунӣ ба назди ту омада истодааст, албатта туро тарс фаро мегирад. Месси беҳтарин футболбозе аст ки ман зидди ӯ бозӣ кардам. ман бо Зидан, Роналдо, Луиш Фиго, Криштиану Роналду бозӣ кардам. аммо Месси тамоман дигар аст. ӯ ҳатто корҳои боварнокарданиро хеле осон анҷом медиҳад. вақте техникаи ӯро тамошо мекунӣ, фикр мекунӣ ки ӯ зидди кӯдакон дар кӯча бозӣ карда истодааст. ӯ футболбозе аст ки дар майдон корҳои нотакрор мекунад. ҳама аз суръати ӯ, аз тӯбронияш ва аз он ки чӣ тавр ӯ тӯбро нигоҳ медорад ҳайрон мешаванд. ӯ финтҳоро чунон анҷом медиҳад ки гӯё ин ягон кори оддӣ бошад. Месси беҳтарин аст. бозии ӯро тамошо кардан танҳо ҳаловат мекунӣ ва халос. чизе ки пештар мегуфтам метавонам боз такрор кунам. айни ҳол Месси беҳтарин футболбози ҷаҳон аст. иқрор шудан ба ин чиз бароям аломовар аст, аммо ҳақиқат ҳамин аст. Месси футболбози нотакрорӣ аст ки дар дараҷаи боварнокарданӣ бозӣ мекунад. яктои дигар чунин футболбозро ҳатто тасаввур карда намешавад. дар футболи муосир ӯ ва Роналду аз дигарон беҳтаранд.
аммо то ҳол Роналдо ба Месси баробар шуда наметавонад. Роналдо ва Месси шояд ягон тавоноӣ ба ҳам монанд дошта бошанд, аммо Лионел беҳтарин футболбози ҷаҳон боқӣ мемонад. Роналдо меҳнат мекард то ин қадар дастоварду ҷоизаҳоро ба даст орад. Вақте сухан оиди тӯпи тиллоӣ ва дигар ҷоизаҳо меравад, бояд дар хотир дошт ки ин ҷо шахсони оддӣ овоз намедиҳанд. Онҳо футболро хуб мефаҳманд, натиҷаҳоро медонанд ва беҳтаринро интихоб мекунанд. Ман ҳар рӯз Роналдоро дар тамринҳо мебинам. Меҳнати ӯ касро ба ҳайрат меорад. дар ҳар бозӣ низ ӯ барои ин кор кӯшиш мекунад. ҳадафи ӯ танҳо беҳтар шудан аст ва фарқияти ӯ аз Месси маҳз дар ҳамин аст. Лео худодод аст, ӯ аз ин севра нест, аммо ҷиҳати хуби Роналдо яъне профессионализм, меҳнати зиёд, мотиватсия ва талабот аз худ ӯро аз дигар футболбозон беҳтар мекунад. худи Роналдо бошад дар ин бора чунин гуфт: шояд шумо Мессиро беҳтарин футболбози ҷаҳон гӯед, аммо ман худамро беҳтарин ҳисоб мекунам. аллакай беш аз 10 сол ман бозии нотакрор нишон медиҳам. Дигар ҳеҷ кас мисли ман нест. ман оиди рақобат бо Месси фикр намекунам. чаро фикр мекардам? охир ман беҳтаринам. дӯстони азиз, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Месси беҳтар аст ё Роналдо? ҳатман дар комментарӣ нависед. бо шумо будам ман Мирзоюр Гайров. хайр.